духтарои азиз, рӯз бахайр. Инҷо заказама аз Валберес гирифтам ва барои шумо абзор мекунам. аз анаин хел рюкзак заказ кардам духтаро. барои роҳ баромадан беҳад қулай аст. ҳам сумка мешавад, ҳам рюкзак. чуть-чуть повыше. ана духтаро камера камтар рост кардам. анаин хел сумка рюкзак, ҳам сумка мешавад ва ҳам рюкзак. ман бисёр роҳ мебароям. фарзандоя мусобиқа мебарам. ана ҳамин моҳи апрел 6 та мусобиқа дорад дар 6 регион. ман ҳама вақт намеравам қатишону, баъзан вақто ҳамин наздико бошад меравам. документ ҷо мегирад ва об. ягон сару либоси худам ва анаин хел косметичка ҳам доштааст. косметичка ва ягон чизои хел сабукат меандозед. карманои бисёр дорад. инҷа барои чизои секретный. инҷаам карман дорад. инҷаам карман дорад духтаро. хайр хулоса ана ҳамин рюкзак. баъдан барои худам юбка гирифтам духтаро. бренди вайкики скидкаҳои калон рафта истодааст. ана ҳамин хел юбкаҳои дароз. ман сафедашам гирифтагӣ будам, аз сиёҳашам гирифтам. нағз мебинам юбкая барои тобистон. сабукак, материали монанди шифони, лекин ин хел вай плотный. ин барои хона, ин барои домашний гирифтам. баъдан кашнич укроп гирифтам барои агарода коридан. баъдан аз анаин духи гирифтам духтаро. Жанмарка Вентури. ин духи испанский пештар истифода мебурдам. аз Валберес ёфтам, харидорӣ кардам. барои сумкача инам беҳад қулай аст. монанди кензо, ароматаш монанди кензо ва монанди кензо ва лакост. ана ҳамин монанд. ана ин хел дар дохили ина духтарако. баъд тамом шавад запасной мекушоед, запасаша мемонед. какати барои пӯшидан. ана аз анаин блузка гирифтам боз духтаро. юбка кати пӯшидан ба. анаин хел блузка духтаро. на бренди вайкики. размери 50. остинош дароз. ана духтаро анаин хел нишонтиям. бо ду намуд дигар ин сиёҳш гирифтам. сиёҳ остинош анаин хел фасонак. инам вайкики духтаро. нархошон 900 рублей, 800, 400, даже 400 рублей баям ҳаст. инами остинакош анами хел фасонак. резинка кардагӣ там духтаро. ина утюб мекунам, боз вай мешавад. видаш нормально мешавад. ина як буруштагӣ будам барои ҳамин. анаин хел духтарои азиз. ҳамин хел цветҳои необычный. баъд барои Амина якта стулчик гирифтам. тамом. ана ҳамин харидҳои имрӯзаи ман. духтаро анаин духич хел мо иваз мекунем агар тамом шавад баъди истифода бурдан. покажи Настя. анаина дар дохили коробкача мемонем. ана ҳамин хел истифода мебарем духтаро. ин запасной, ду дона запас дорад. хулоса ҳамин хел истифода мебарем. همیشه نازنین، همیشه دلبر، عزیز و مهربان به مادر پدر. زی گوهر و مرجان
توی گرانتر جان توی دخترم تو نازکتر از گل به ما رسیده زی لطف و صفایی خدا رسیده به شیرین زبانی به شرم و حیا مقامت همیشه بروی دیدن. тамошобинони азиз, қатим Амина, Малика, Маша магазин рафта истодаем. Барои Амина сару либос мекунем. Детсад меравад аз ҳамин ҳафта иборат, аз ҳафтаи оянда. Логи моро пайгирӣ кунед, аз магазин барои шумо навор мекунам. Аминка. Аминка. Вот такие у нее были, да? На не видишь, не тряпишь, не видишь, что это. Такие тоже. Я даже знаю, какие упаковки были. Мам, скажи мне кроссовки купи. Нет, здесь. Сейчас посмотрим. Домашние сделали. Ина бен Соҷида, комплекти шарфу шапка 449 рубль. Да, На весну, да? Хорошая. Посмотрим и пойдем кепки. برایت بخواهم دولت شادی خانه ای آباد فیضی مرادی نعمت زندگی چهره کشادی جان منی دخترم جان دخترم چرخی فلک به عشق رامی تو باشد شیر و شکر لایقی کامی تو باشد شیرین ترین آمد. دخترها компот омода мекунем. Барои ин аламихел ҳамаи меваҳоя мо заморозка кардагӣ будем. Барои истифода бурдан осон шуданаш. Инҷа нектарин, себ, клубника. ана ҳамин зип пакетҳои духтаро Соҷида аз он заказ кардагӣ буд. Қулай будааст, удобный, беҳад чизи удобный. Ана михел маҳкам мекунӣ и многоразовый. Ина клубника. Ина нектарин же, да? Нектарин. Баъд ана инҷа навиштан мумкин ки чӣ дар дохили зип пакет чӣ ҳаст. ҳозир компот омода мекунем барои обед. Фарзандо имрӯз ҳама дар хона дистансионӣ мехонанд. влогҳои моё пайгирӣ кунед духтаро. ба ҳаматон барори кор. инҷо бошад духтаро ширбиринҷ омода карда истодам. чӣ хеле ки гуфтам фарзандо имрӯз дар хона ҳастанд. Амина дӯст медорад ҳамин ширбиринҷа. Амина беҳад нағз мехӯрад. имрӯз пагоҳ медасмотраша мегузаронем ва аз рӯзи душанбе Аминаям детсад меравад. Соҷида кор баромадагӣ
барои ҳамин аминаям детсадбу туғри кардем. 1 солаю 6 моҳа шуд. ана пудинаи мо духтаро, ина бинед чӣ хел баланд шудагӣ. ҳозир барои компот мекунам. барои компот хушбӯй шуданаш имрӯз мова як шамоли сахт, бениҳоят шамоли сахт. ана ҳамин ҷойҳое ки пудина надорад ҳамонҷава заказ кардам аз валберис мекорам. инҷава бошад чун ҳар вақта кашничкати укроп куштем. компот аз каркаде илова мекунам. чойи каркаде, пудина ва лимон. духтаро, лимон илова мекунам. маззаи махита мекунад. лимон